Вақте нелегальный бошӣ, ҳамахе оста оста да подъездо раҳ мегардӣ, ки ҳамсоё нафаҳманд. Салом, подписчико, ирӯз повар навбати Ҳумайроай, мебинем, ки чӣ пухтестай. Диден, ба рецепти худаш голубцы в бульоне. Ҳа, Ҳумайро? Болгарскиё диде, а? Чанқа чанқа. Чандта болгарский? 10та. Аҳа, дута мада, дута худда, дигарта яктаи. Ина иҷа двори Ҳумайрошон ай, сразу ящикои мусоркошон. Ай самха види бесебай, подписчикои, на пуштои домо. Манзараи тамошобоб нест. Ина иҷа ҷои духиёи Ҳумайро буда. Ирӯз ба қисми Ҳумайро гузаштагим да. Иҷа вообще-то комнатаи ҳамин Ҳумайроа. Сага нағз мебинада Ҳумайро, барои ки сол сагая. Инаи Дед Мороза Ҳумайро харидаи. Чанд сум хариди, Ҳумайро? Чӣ кош мекунӣ ира ту? Инаи касе Ҳумайрора мега, на самом деле чӣ хеле не хеле. Очаш гулора нағз мебинад. Ҳар рӯз гул мекунад. Ҳар рӯз. Ҳа, Дилафрӯз. Дафи ту сар сона кофтеса, ки сарша шона шуда. Дальше экскурсия дар хонаи Ҳумайрошон. А хеле чизакура очаш нағз мебинад. Хеле игрушкои, ами короче сувенир. Дафша хаб ку, мега девонаиски. Сувенирчико, ам хеле картинора очаш нағз мебинад. Ина голубцои Ҳумайро уже пухтанд. Ҳозир мекашад. Дилафрӯз ба видео надор, шамол мезанад. Дилафрӯзам сарша шушт. Фарморза сарша пас кардем. Ва як рӯз, як сутка телефонша надодак шададаш. Ҳозир касал шуд, қариб бечора. Чӣ мешид, Мавлуд? Меғалтид? О, инфаркт мешуд. Чӣ шид, дадаш? Баъд бечора нав инак телефонша додем, вай хунаш дар рӯш биромаду. Як сутка бе телефони рекорд кардак. Нигоҳ кунед, ҳозир дар шаҳри Дортмунд чӣ қадр кӯчаҳои чиркин. Тозагия риоя намекардия, на? Хайр, я фаромад, настроение зур. 100%. Ана, пятницара намедонӣ кай ай? Ай бозӣ кардана. Понедельник че? Ман намедонам, арсирарҷирӯзумусша намедонам. Пятница кай ай? Чоршанбе. Чоршанбе, хайрат. Имрӯз чоршанбе. А имрӯз як канал я одам мада интро месозад, да? Интро. Рӯзи чоршанбе. Пятница ҷумъа. Пятница гуфтӣ. Охир мехоҳам, ту медонӣ. Ба бекорӣ нодонӣ намонем. Чӣ аввала мешавад, чӣ буд? Биёде рафиқон дарс хонем. Ба бекорию нодонӣ намонем. Дар олам бекор гардад. Чимчи аҳли олам хор гардад. Ҳоли мо ба чашми аҳли олам хорем, подписчико. Даро ки бекорем. Ай тоба. Ай хали мошина мебинем Тоҷикистон даед мераса. Особенно. Ҳечбекча. Мо доштем ам хали соли 2013 2015. Не, мо вая ба мошини хондай савз алич накардем. Ура донем, болои пул додем, ҷипа гирифтем. Зур буд наки. Чичиш сабу как. Мемурдку, ай хона баланди телаш мекард, дар яхи бо мечиддим. Ӯ набуд. Меаму кадом мошинаре амр тела мекардем. Чӣ буди амр телаш мекарде? Мошини Фарух. Бо дадам я мошин харид ку, ай ки саша ай ки мо. О, ӯра напурс. Опел. Ҳам чи Опел буд? Омега. Девона уж заводи намешидам, бо мотор зада иҷи. Э, аввалини мошинои мо хеле проблем небуданд. Тела фақат. Девона мешиди, боз зимистон да асобина. Бо бачае кира медони помири Рамазона. Ай Алишери Сангин Волгай чизе мошинои қадима харида. Мега оз мерем дар дури завод, дар дури ов мера ки таи вайрон буда, ай таш ово медрояд. Мо байдараҷа. Телефони мардум дар дури ов мезанад, оташ дар вақсан задесташа. Девонора. Парковка равад, парковкаи саго. Во, парковкаи саго, подписчиков. Не, барвақта. Ки мегӯяд ин одам мумкине? Инҷа дар медури фото мегирӣ. Бозам ха пули зиёдтӣ дорум ки медурам сурат мегирам. Се рӯз пайи ҳам борон буд, дирӯз камтар ҳаво, камтар абро. Мо биромадем бо офтоб дуромад. Дар ин шаҳр ҳама турковаян магазинчияно. Дар як раҳ 33-та шаурма, 33-та кабобхона. Як ҷо мегӯем Фаррамонали биё дуроем тамошо кунем, не. Пул ки нест, намедуроем. Одамон хе медуроянд тамошо. Нигоҳ мекунанд, ба як рӯз дига мебиёянд мехаранд, я ҳама паси дига мехаранд. Мо ҳамӯз бекоре. Ин айҷа хай бидуроем. Чӣ дорам, Али биё. Чизои зур дора медидем. Оча гӯш ки ту бекор, ма бекор нестам. Хай хӯрам ягон магазин дига бинем. Намемонанд тае. Ба танкучаҳои бемагазин мебиёрам. Не, ман мегӯм ман тамошокунӣ омадам. Чӣ мегӣ, ман қатъӣ намебиёрам. Ман бояд хона равам. Ман хе мефаҳмонам ба имову ишора. Специально ба ин кӯча маро овардан ки иҷо дар ягон магазин нест. Кальян ама чӣ кор мекунам? Кальян ҷои кальяна мега. Ҷо дар магазини гӯшворо, магазини либосо буд. Вақте нелегал небошӣ, ҳамхе оста оста дар подъездо раҳ мегардӣ, ки ҳамсоё